خب پس از 2 سال جانب تاجیکستان ریزا شد در جلسه های سازمان امنیت و همکاری اروپا شرکت کند و در اینجا سخنرانی ها نیز شد. شما شرکت آنها را چگونه ارزیابی میکنید؟ Ассаламу алейкум. На самом деле очень большое дар асл событие. ин рӯйдоди бузург аст ки имсол ҳукумати тоҷикистон қарор кард ба ин нишаст ҳайати худро фиристад. Нишасти саҳа ягона минбари байналмилалӣ аст ки ҷомеаи шаҳрвандии тоҷикистон метавонанд ҳамроҳ бо намояндагони ҳукумат ва дигар намояндагони созмонҳои байналмилалӣ ва мудофиони ҳуқуқ сари як мез нишаста масъалаҳои муҳимро баррасӣ кунанд. Ва мо медонем ки чунин масъалаҳо дар тоҷикистон кам нестанд. Ин бисёр муҳим аст ки ҳукумат кӯшиш мекунад нишон диҳад ки барои гуфтугӯ омода аст. Старается показать, что оно готово на диалог, на беседу. در مجموع شما وضع حقوق انسان در تاجیکستان را چگونه ارزیابی میکنید؟ از نگاه شما چه مشکلات وجود دارد و برای اصلاح آنها چی باید کرد؟ Я начну с того, что позитивное, да, то есть мы видим, конечно, огромные усилия в плане борьбы против домашнего насилия. ман аз он чӣ ки мусбат шуд шурӯъ мекунам. мебинем ки солҳои ахир мубориза алайҳи хушунати хонаводагӣ дар тоҷикистон тақвият ёфтааст. 5 сол пеш қонун дар бораи хушунат дар оила қабул шуд. кумитаи занон ва вазорати корҳои дохилӣ барои татбиқи ин қонуни муҳим кор мекунанд. эпидемияи хушунат дар хонавода бахусус хушунат алайҳи занон як падидаи бисёр роиҷ ва тарснок дар тоҷикистон аст ва хушҳолем ки ҳукумати тоҷикистон бо ин падида мубориза мекунад. ин масъала воқеан дар авлавияти кори мо ва созмонҳои дигар аст ки масъалаҳои ҳуқуқи башарро дар тоҷикистон пайгирӣ мекунанд. аммо дар дигар бахшҳо вазъият бисёр вахим аст. нисбат ба 2 маҳкум шуда ки мо онҳоро зиндониҳои сиёсӣ меномем, Заид Саидов ва Маҳмадалӣ Ҳаид хулосаҳои худро баровард. созмони милал хост ки онҳо фаврӣ ва бе ягон шарт аз боздошт озод шаванд. чунки ҷараёни мурофиаи онҳо бо қонуншиканиҳои зиёде сурат гирифт. созмони мо чанд сол боз вазъиятро дар тоҷикистон таҳқиқ мекунад. И Махмадали Хаид. Он призвала уже освободить сразу, немедленно, без условий. Почему? Потому что их судебные процессы проходили с огромными процессуальными нарушениями. دیروز شاهد یک مناقشه میان هیئت حکومت و هیئت مخالفین شدیم. این میتواند به روند صحبت‌ها یا نشست تأثیر گذارد؟ Ну, я должен сказать, что Human Rights Watch здесь не придерживается какой-либо стороны версии. Мы не присутствовали во время этого инцидента. Только я могу сказать, что... бояд бигӯям ки созмони Human Rights Watch аз фарзияи ҳеҷ тараф ҷонибдорӣ намекунад. мо дар ҷараёни муноқиша ҳузур надоштем. ман танҳо гуфта метавонам ки бино ба иттилои охирин раҳбарияти бидибч ба яке аз намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ки дар ин ҳодиса иштирок дошт иҷозаи ҳузур дар ҷаласаҳоро дод. ин муноқиша эҳсосот ва фишори зиёдро нишон медиҳад. ин нишондиҳандаи таниш ва буҳрони дохилии кишвар аст. мо тарафҳоро ба гуфтугӯ даъват мекунем ва хоҳиш мекунем аз ин мез истифода кунанд. мо на танҳо муноқишаҳоро дидем, балки дидем ки чӣ гуна гарм аъзои ҳайъати расмӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ бо якдигар ҳолпурсӣ карданд. ин ҳам хурсандиовар аст. ҳамаро зарур аст ки оромиро нигаҳ доранд ва фишорҳоро поин биёранд. чунин муноқишаҳо ба фоидаи касе нест. ман бояд бигӯям ки Human Rights Watch ҳама гуна хушунатро дар ҳама гуна вазъият маҳкум мекунад. Все формы, все проявления насилия в любой ситуации.